Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар станция Бутырская мерасед, ай вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи таргоҳи центр зелёнӣ раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. дар инҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон додагӣ, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. баъди гардиш карданатон шумо аллакай таргоҳи центр зелёниро мебинед ва дохили таргоҳи центр зелёнӣ кишиден, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. марҳамат дор омода харидтонро ба анҷом расонед. омодаи шуморо интизорем. Магазин Реалфон, метро Бутырская, торговый центр Зеленый, магазин Реалфон. Магазин мо дар ҳамҷа қарор дора. Оз мебинем ки дар ин магазин монда кадом намуди телефонҳо ҳастанд. Телефонҳои мо сар мешаванд, телефонҳо ай 6,5 рубл сар мешаванд. Samsung бошанд ай 10,5 сар мешаванд то 35, 36, 37 ҳазора мераванд ва Redmi бошанд телефонҳои бюджетни ай 6,5 ва 7,5 сар мешаванд. майда то 36, 37,5 ҳама хел мераванд. дар ҷа аста телефонҳои Technospark Go ҳам ай 7,5, 8,5, 9,000, 9,5 кадом суммаи телефон дар корай ба ҳамун суммат телефонта меёбем, ба ҳамун суммат ҷавобгӯя телефонта мегирӣ мерай. кадоме ки магазини мо телефон мехара вай фақат телефони 6,5 ё ки телефони 150,000 соҳиби якта падарка мешава. Падаркоро нав заплат кардем. дар падарко чиянд? бисёре гуфтанд ки дар падарко телефон монен итамонен хай зури мо фақат ба телефони Itel A70 расидагӣ. дета телефони Itel A70 ин телефонҳои ден детаем телефони Itel A70 мондагием, мошинка мондагием, наушник ҳастай, массажёр ҳастай, очки ҳастай, гуфти гапо, соат ҳастай, смарт сиё ҳастанд, соатҳои электронӣ, соатҳои механически чизе ки дар ин магазин ҳастай, дар ҳамин дарани падарко ҳастай. ай магазини мо меёй, як телефонро харидорӣ мекунӣ, соҳиби як нахе падарка мешавад. хед ага телефон харидагӣ, ака хедат. кадом падарка, кадом? и акамон дета телефони Itel A70 харидагиянд ва ҳозир мебинем ки соҳиби кадом падарко мешава. ин ака телефонҳо та биги ҳозир упаковка мекунад, гарантияша полни менависа. ай кадом шаҳр омади ака хедат? якҷо омадаги ака? Москва даи? биги ака падарката хедака. бо наганги тағабозиайна ака хедаш падарка хиша мегира. я тайгаша ма мегирем ака мумкина? ина падаркаша кишодем. ай падарка чи биромад? часи д1 соат кати браслет биёрата ва ай падаркаи дигариш бошад чи биромад? ай падаркаи дигариш бошад соати металлический. ина ака ошала дата соат чи кати браслет чи металлический. ина дидан соата. ина хел соатҳо асте чо. ина брат. я шон метака я вибр мекунӣ хедака фаҳмидӣ? вибр мекунӣ любой ча мегири ака. хоб. рақамо дар болои экран ай. кадом ки телефон дар кор мешава, доставкамон то пеши метро раста 300 рубл, доставка ба дигар шаҳрҳо через почта Россия равон мекунем, дарони Москва естичо через такси ҳам равон мекунем. доставкамон ба Тоҷикистон ҳар рӯза ҳастад, чине 2-3 рӯза мераса, ай ҳама максимум 2-3 рӯз. Тоҷикистон ҳам любой ноҳияш, любой мисол шаҳраш телефон равон мекунем. Конечно, телефонҳо доставкаош платне, бесплатни нестай. рақамо дар болои экран барои закази телефонҳо. Басай брат. Завтра ҷахида.